прокурори вилояти Хатлон Абдурраҳим Раҳимзода ҳодисаи куштори мудҳиши 4 узви як хонаводаро дар ноҳияи Ҷайҳун шарҳ дод. Ёдрас мешавем, хабари куштори 4 узви як хонавода дар вилояти Хатлон дар мобайнҳои моҳи июни соли равон сокинонро такон дода буд. Субҳи 12 июн дар деҳаи Меҳнатободи ноҳияи Ҷайҳун ҳамсояҳо шоҳиди баланд шудани дуд аз хонаи як сокини деҳа марди 39 сола Аҳлиддин Маҳмадов шуданд. Онҳо фикр карданд ки сӯхтор сар задааст ва ба хомӯш кардани он шитофтанд. аммо ҳодисаи мудҳиштаре рух дода буд. Дар 2 ҳуҷра 6 узви хонавода беҳаракат мехобиданд ва осори хун дида мешуд. дертар маълум шуд ки 3 узви хонавода дар ҷои ҳодиса мурданд. Мард, ҳамсар ва як писарашонро ба беморхона бурданд. Аҳлиддин баъди ним соати интиқол ёфтанаш дар шифохона даргузашт. ҳамсар ва писараш ба шӯъбаи эҳё бистарӣ шуданд. Тавре Раҳимзода гуфт субҳи 12 июн шахсони номаълум вориди хонаи Маҳмадов Аҳлиддин шуда ба ном бурда завҷааш Ализода Латофат, фарзандонаш Маҳмудова Саломат, Маҳмадова Саодат, Маҳмадзода Шарифҷон ва Маҳмадов Алиҷон бо истифода аз табар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расониданд. онҳо 2 ҳуҷраи хобро бензин пошидаву оташ зада аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. бо сабаби дарҳои ҳуҷраро пӯшидан ва нарасидани ҳаво сӯхтор аланга нагирифта хомӯш шудааст, афзуд прокурор. дар натиҷа Маҳмадова Саломат, Маҳмадова Саодат ва Маҳмадов Алиҷон дар ҷои ҳодиса як ҳуҷра ба ҳалокат расиданд. Маҳмадов Аҳлиддин дар беморхонаи марказии ноҳия фавт дидааст. Азизова Латофат ва Маҳмадов Шарифҷон дар беморхона дар ҳолати вазнин бистарӣ шуданд, қайд кард прокурор. тафтишот идома дорад. ҳоло пурра муайян карда нашудааст ки куштор аз тарафи кӣ содир шудааст. аз натиҷаи тафтишот дар оянда маълумот хоҳем дод, афзуд вай.